салом алейкум духтаро, шаби ҳаматон бахайр бошад духтаро. Ҳозир мо қариб соат 3 саҳар инҷои ман ҷараёни упаковка бурафтааст духтаро. Ман кухни манда хеле ки дидосид ҳама ҷо бардак ҷо кам майда, но несмотря на что продолжаем зарабатывать. Коробкаи бинед уже тайёри сентябр ба 500 коробкаи оварда то потолоки хонаи пур када парафтем. Инҳо ҳозир 1-2 бор поставка кунем, ҳамаш тамом мешад. Бораи ки хеле ки дидосид кушодамонагӣ уже тайёр упаковка кадам ба. Ана чӣ гуфтаниям духтаро, ким ба ки готовый бизнес тайёр бошад, личный кабинет товарош ҳаст, товарои сертификаташ ҳаст, честный знакаш ҳаст духтаро, ипеш ҳаст, продажаш ҳаст. Кама як рӯз ба камаш 25 дона заказ мешад. Марҳамат, ким ба ки дар кор бошад, хоҳишманд бошед духтаро нависид, ман просто номери телефонтон ба оформид када метиҳам, бора монда савдо када мегардед. Готовый бизнес духтаро, фақат аз он ба валбрис пока нест, толка фақат аз он ба отзывош ҳаст товаранда духтаро. боз як бор гуфта гузарам, товар сертификатсиони документош ҳамаш ҳаст, честный знак, сертификат, короче ҳама чизош ҳаст духтаро. Личный кабинет ба ҳозир 1-2 товар ҳаст, 1-2 товар ки уже хорошо продажа буромдагӣ. Шумо дар оянда метавонед ки любой товарам бо добавить када савдо када роҳи бизнеса ёд гиред духтаро. Агар ким ба ки готовый бизнесда, бизнеси тайёр, личный кабинет, уже савдоҳош кати, отзывош кати, ҳамаш ҳаст духтаро. Ким ба ки дар кор бошад, агар личный ватсапам ба навистон духтаро.